Ассалому алайкум, бародарони халқи тоҷик. Ман бародари Гулҷаҳони Маҳмадалӣ мебошам. Ҷиянам Фатҳиддинов Шукрулло аз санаи 0207 соати 11 аз хона баромада то ҳол бедарак аст. Дар канали Якай Бобоҷон дар ютуб партофта будам. Бародаро, аз шумо хоҳиш мекунем ки я бори дига ҳам дастгирӣ куне. Мо ҳамаи мақомотода гуфтагием, ҳамаи мақомотода навистагием. Хай и ютуб бо ҳами хеле ҳаста ки бародарои тоҷик тезтар бо одам паҳн мешава. Хай ҳозир ҳамаи одам телефон дорад дар дастошон. Мо ҳамиқа хоҳиш дорем ай халқи ҳами тоҷик ай ҳами чи умед дорем ки яке хай мабудо ҳами хоҳари ма камтар мазаш набад. Яке худоя яке хайру мезана ягонҷо. Мо як бор кардем, видео кардем, партидем суратоша. Мақсад то ҳозир ягон чи нашида илтимос ягон ҳами дастгирӣ кунем халқи тоҷик. Кадомет бошен, хо ноҳияи Хӯросон боша, хо тарафи Калхособод боша, хо тарафи Душанбе боша, хо ҳудуди ҳами вилояти Қурғантепа боша, хо тарафи Кӯло боша, ки ҷое ки боша ҳами касе ки мешиноса, мақсад ҳами видеои моро мебине, илтимос ҳами бародарона дӯстона хизмат кунен. илтимос ҳами шумо хоҳиш дорам ҳамиқа ҳазор раҳмат барои дастгирӣ ту, барои ёрдам ту, барои мақсад иқад чӣ кардантон раҳмат ай шумо миннатдорем. илтимос як бори дига ҳам даста ҷамъона ёрдам кунен. мо аз шумо яке худои хайр, хоҳарам қатъи бачаш Гулҷаҳони Маҳмадалӣ, Фатҳиддинов Шукрулло, хай ай хона баромадиан дига барнагаштиан, ҳичи гап шидагӣ нест. ай хона баромадиан дига барнагаштиан, камтар мазаш набуд. ҳамун илтимос я дастгирӣ кунед. Ассалому алайкум дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон боша бародарони меҳрубон. Нигаҳ кунед ки мо дар метрои Люблиноем. Ҳамин модарам мо дина партофта будем. Мутаассифона видео хай карот ки омад хеле ки нарафт. Бо имрӯз хеш таворш хоҳиш кардам ки хитон видео кунӣ. Диде видеошуна хоҳиш мекунем ба хотири худо видеоро паҳн кунӣ. Ман бародаро миллион бор гуфтагим бародарои масъалаи зубор илтимос дар ин рақам додара нанависед. ҳамин рақаме ки 93 мебинед шумо, ин рақами ҳамин корхонаи мо фақат барои одамои гумшудагӣ, ягон мардагӣ боша иншоаллоҳ ҳоҷи қосим мегира роҳӣ мекунад. Ба ҳамин рақамо занг зани илтимос. Астане ғам натӣ. Мо барое ки ҳамин ҳар як чизе мекунем, вақти бародаро вақти додара мегирем, бечора ҳама вақт дар ҳамин ҳиҷома ва дар ҳамин кор боран. ҳама ҳамин ҳаракати мо барои чӣ? Фармон хоҳиш мекунам бародарони меҳрубон, аз шумо хоҳиш мекунам миллион бор ки масъала дига занг назани, ғам натӣ, вақти қимата ай бародаро напарси номри мана. Мақсад масъалаи рекламаш ман ёш ман кориш ба ҳеҷ ка надорам. Фақат рақамое ки масъала барои ҳамон як мардаш яке ягон гумшудагӣ ба ҳамин рақамо занг бизанед. Мо дар ҳамин метрои Люблиноем додо ҳаста иншоаллоҳ дар хизматем. Худо нигаҳдор, раҳмат барои паҳн кунии видеото ки чӣ қадар дастгирӣ карда истоӣ. Илтимос ба хотири ҳамин чӣ мегӯянд бародарое ки гум карданд фарзанди падаршо, хоҳар мазаш нест дар ҳақиқатан ҳамин видеоро паҳн кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.